аз 13 феврали соли равон дар масири роҳи душанбе чаноб хоса аз километри 48 то 160 боришоти шадиди барф беист идома дорад. Кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ тамоми кӯшишҳоро ба харҷ дода истодаанд ки ҳаракати бемонияи воситаҳои нақлиёт дар ин масир таъмин бошад. Дар робита ба ҳолати ба вуҷуд омада теъдоди зиёди техникаҳои роҳдории филиали ширкат дар ин масир фаъолияти шабонарӯзӣ дошта аз дирӯз ин ҷониб зиёда аз 50 тарма бартараф карда шуд. ҳоло мо дар километри 70 роҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд Чанок қарор дорем. боришоти барфи зиёди рӯзҳои охир дар километри аз 47 то 73 роҳи автомобилгарди мазкур ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиётро мушкил кард. аз ҳамин лиҳоз ситоди якҷоя ташкил карда шуд ки мақсад аз ситоди мазкур ташкили бехатари ҳаракат дар роҳ, амнияти шаҳрвандон ва сари вақт тоза намудани роҳ аз барф ва тармаҳо мебошад. дар минтақаи варзоб зиёда аз 40 техникаи филиали ширкат барои тоза кардани роҳ аз барфу тарма беист кор мекунанд. ба ин монанд дар намояндагиҳои зарафшон ва суғ низ кормандон бо ҷалби техникаҳои пуриқтидор фаъолияти муназзам доранд. соати 8 бегоҳи санаи 13 боришоти барф ба амал омад. дар натиҷаи андешидани чораҳои фаврӣ тамоми техникаҳои намояндагии минтақаи варзоб ба ҷойҳои мавзеъҳои арамин тармафуро ва тоза кардани барф сафарбарда карда шуд. таъмини ҳаракати мунтазами нақлиёт дар ин шоҳро бо фаро расидани мавсими сармо аз масъулону шаҳрвандон масъулияти дучандро тақозо мекунад. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯянд таассуфовар аст ки сарфи назар аз корҳои фаҳмондадиҳӣ ҳоло ҳам як ида ронандагон беомодагӣ ба роҳ мебароянд. گفتن اگه ضرور نباشه نبرن را واسبینا باز بسیار ترما فرومادگی زنجیر بستیسه. дар натиҷа чунин ронандагон бар зами дар роҳ ба мушкил мувоҷеҳ гардиданашон барои ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт низ монеа эҷод менамоянд. бо назардошти ин ронандагонро зарур аст ки ҳангоми сафар ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намоянд ва эҳтироми ҳамдигарро ба ҷой оранд. вобаста ба боди ҳавои ба амал омада аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар чунин боди ҳаво ҳангоми ба роҳ баромадан эҳтиёткор бошанд ва санҷиши техникии воситаҳои нақлиётро бори дигар аз назар гузаронанд ва аз тамоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ва шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки безарурият ба роҳ набароянд, чунки чӣ тавре ки дида истодаем эҳтимолияти фаромадани тармаҳо бениҳоят зиёд аст. барои таъмини ҳаракати нақлиёт аз ҷумла тоза намудани роҳ аз барфу тарма дар намояндагиҳои филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба миқдори зарурӣ қум, намак ва сӯзишворӣ захира шуда ҳамаи техникаву механизм ки 181 то аст дар ҳолати корӣ қарор доранд. дар чунин вазъи ҳаво аз ронандагоне ки азми сафар тариқи роҳи Душанбе Чанокро доранд хоҳиш карда мешавад ки тавсияҳои ниҳодҳои дахлдорро мадди назар дошта бидуни омодагии ҷиддӣ ба сафар набароянд. самандар искандарзода, муҳаммад пирзода, ахбор.